ҳангоми аз Тоҷикистон омадан мо дар аэропорт 7 соат манъ карданд. Барои чӣ? Ва ҳамчунин дигар нафарҳо буданд ҳамроҳи мо. Онҳоро барои чӣ? Дӯстони азиз, агар шумо дар паспортҳои худатон печатҳои Турсия, давлатҳои арабӣ зиёд доштагӣ бошед, шумо ҳатман рӯдароз пурсупост мешавед, манъ мешавед. Дуюмин нафарҳое ки зиёд манъ мешаванд, онҳое ҳастанд ки паспорти худро нав кардагӣ ҳастанд, ному фамилияи худро иваз кардагӣ ҳастанд, дар баъза шуморо мебароранд. Ва сеюмин нафарҳое ки телефони мобилӣ ба худ надоранд, подозренӣ мешаванд. Онҳоро низ рӯдароз мекованду савол медиҳанду мепурсанд. Ва дигар нафарҳо ино ҳастанд ки ватсапҳои худро удалит кардагӣ ҳастанд, телеграмро удалит кардагӣ ҳастанд, инстаграм удалит кардагӣ ҳастанд. Шумо низ бисёри баъд пурсупост мешавед. Ва нафарҳое ки дар Русия документ кардагӣ нестанд, дар вақти будагишон регистратсия, патент кардагӣ, гости хаткашӣ дар омадагианд, дурдароз истодагианд, онҳо ҳамин гуна нафарҳоро зиёд пурсупост мекунанд ва яке аз қисми ҳаминҳоро ба Тоҷикистон обратно равон мекунанд. Аз ҳамин чизҳо эҳтиёт бошед. Худованд нигаҳбонатон.